салом алайкум бародарҷоно, хуш омадед ба канал. Марамад бачое ки хабардоре бо барои шумо як бор дигар такрор мекунем ки мо шаҳри Красноярско бори якум буд конкурс гузарон додем. Марамад иштирок кунед ва соҳиби яке аз ин тӯҳфаҳо шавед. Бародарҷоно, инҷо ба ҳамагӣ 90 та приз дорем. Нархи билетамо 1200 рубл. Приз асосиамо Toyota Avensis, баъд якта 014, дута мошин дорем бародарҷоно, 10 та телевизори плоский, 6 дона ноутбук, 12 та 1000 сомона, 10 та Samsung Galaxy A30 ва баъдан 50 та 500 сомона. Маромад бародарҷоно, ҳатман ҳамин видео дастгирӣ кунед, поделиться кунед дӯстои рафиқова, барое ки дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. Барои хоҳиш мекунем ки вақте ки видео тамошо кардам ҳатман ташба лайка пахш карда таги видео ба видео поделиться кунед то дӯсто ва барое ки бачае ки хабардор шуда омада иштирок кунанд агар бози мо барои веё шавқовар бошад. боқӣ бародарҷоно, ҳаматон танзияту хонаводӣ хоҳонем ба ҳаматон барори кор гариб бачаҳо худованд шумо ва барори кор диҳаду ҳамаатонро саҳат саломат ба ватанатон баргардонад.